дар ин рӯзи фирӯзи бо тантанаки чеҳраҳои хандони кӯдакон хаёли калонсолонро ба гуволотарин давраи зиндагӣ даврони кӯдакӣ мебарад. Тарбиятгарнагони хонаи кӯдакон, кӯдакистону боғчаҳои шаҳри Турсунзода рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдаконро бо як ҷаҳон меҳру муҳаббат ва шукӯҳи беандоза ҷашн гирифтанд. дар саҳни кохи дӯстӣ аз ҷониби хонандагон дастовардҳои ҳунарию фарҳангӣ ба маърази тамошо гузошта шуда буд. Роҳбарат ва дигар намояндагони мақомоти маҳаллӣ аз ҳунари дастони моҳири дӯстдоракон дидан намуда ба истеъдоди онҳо баҳои баланд доданд. ҳамчунин аз ҷониби кӯдакону наврасон мусобиқаҳои варзишии давидан, велосипедронӣ, расмкашӣ ва таронахонӣ ташкил ва гузаронида шуд. роҳбарати шаҳри Турсунзода зимни суханронӣ қайд намуд, ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳамчун яке аз муҳимтарин санадҳои ба таъзимдарорандаи одобу ахлоқ дар ҷомеаи муосири Тоҷикистон амал менамояд. аз ин рӯ моро лозим аст, ки барои рушду камоли ҳамаҷонибаи кӯдакон кӯшиш ба харҷ диҳем. сипас аз ҷониби бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Турсунзода ба 30 нафар кӯдакон шаҳодатномаи таваллуд тақдим карда шуд. маълум аст, ки фарзанд беҳтарин неъмат барои мо инсонҳо маҳсуб ёфта. мақсад аз бунёди оила низ бақои насл аст. дар навбати худ бунёди ҷомеа ва давлат дар заминаи оилаҳо иборат аст волидону фарзандон асос меёбад. бо дар назар доштани муҳимияти ин воқеияти бебаҳси зиндагӣ ва шарти мавҷудияти ҷомеаи давлатдорӣ, имрӯз эътибори давлат, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешвои миллат ба оила ва раванди таълиму тарбияи кӯдакон хоса аст. рӯзе ки тифл ба дунё меояд дар хонадони мо на танҳо шодиву фараҳ меорад, балки дар назди падару модар ва дигар аъзои оила як уҳдадорӣ масъулият мегузорад. масъулияту уҳдадориҳои муҳими падару модар аввалан гузоштани номи нек, номи зебо ба фарзанд, интихоби номи нек ба фарзанд аст ва инчунин ҳамчун як узви комилҳуқуқи ҷомеа ва шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифтани таваллуди кӯдак дар мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ аст ва гирифтани шаҳодатномаи таваллуд ба тифл мебошад. барномаи рангини омоданамудаи кӯдакону наврасон, ки ҳамагӣ иборат аз шеъру таронаҳои пур аз меҳру садоқат ба ватан буд, манзури ҳозирин гардонида шуд. дар ин рӯзи умумиҷаҳонии ҳифзи кӯдакон дар ноҳияи шаҳри нав низ аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳия бо дастгирии соҳибкор Мирзоалӣ Маҷидов ба 70 нафар кӯдакон шаҳодатномаи таваллуд ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. зимни баромадҳояшон намояндагон қайд намуданд, ки падару модарон ва масъулини муассисаҳои таълимиро мебояд барои баландбардоштани маънавиёти кӯдакону наврасон ҷаҳд намуда ба бемасъулиятӣ ва таъхиркорӣ роҳ надиҳанд. набояд фаромӯш созем, ки пойдевор ё худ таҳкурсии асосии таълиму тарбия маҳз дар оила ва кӯдакистон гузошта мешавад. соҳибкори ватанӣ аз ноҳияи шаҳри нав Маҷидов Мирзоалӣ ба 70 нафар кӯдакони навзод шаҳодатномаҳои таваллуд ба тариқи ройгон тақдим карда шуд. инчунин аз тарафи бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи шаҳри нав ҳама рӯза дар байни аҳолӣ ва дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳот ҷиҳати иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар, ки падару модарро вазифадор кардааст ба фарзанди худ номи нек тибқи арзишҳои миллӣ гузорад ва пас аз лаҳзаи таваллуд дар муҳлати 3 моҳ шаҳодатномаҳои таваллуд ба қайдгирии давлатӣ асноди ҳолати шаҳрвандӣ гузаронад. ба саҳми ҳамаи шаҳрвандон ҳамин хел фаҳмондагиҳо гузаронида мешавад. аз симои зебову пурхандаи ҳар як кӯдак маълум мегардид, ки дар ҳақиқат имрӯз онҳо бо шукронаи тинҷиву осудагӣ ва ваҳдату истиқлолият дар Тоҷикистони озоду ором зиндагӣ доранд ва хурсандӣ мекунанд. гузариши Хуршед Ҳалимов, Тоҳир Сулаймонов, Соҳибнур Абдурасулов барои барномаи иттилоъотии Навид.